салом дӯстонам, умедворам хонаободу тансиҳат ҳастед. хуш омадед ба канали оилавии мо. ман имрӯз хостам ба шумо як намуд торти беҳад болаззатро нишон диҳам. дар ин ҷо ба мо 6 дона тухм, 1 стакан шакар, 1 стакан орд, 1 пачка 10 грамм разрхлител ва 1 пачка 10 грамм ванилин лозим аст. имрӯз ки ман торти шоколадӣ мекунам, ба мо какао низ лозим мешавад. дар ин ҷо мо 6 дона тухмро аввал сафедиашро аз зардиаш ҷудо мекунем ва миксер мезанем. камтаракак намак ҳам ҳамроҳ мекунем ва оҳиста оҳиста шакарамонро анамихел рехтан мегирем бо лошка ё ин ки қошуқ. дидед, то ана ҳамихел сахт шуданаш мо задан мегирем миксер ва баъд оҳиста оҳиста зардии тухмро ҳамроҳ мекунем. зардиҳои тухмро ки ҳамроҳ кардем, камтараки дигар бо миксер мезанем. ана дидед чӣ хел сахта как омад, сахта как шуд. хамири мо аз ана ҳамин вобаста аст ки бояд 3 маротиба аз худаш аз тухму шакар зиёд шавад ва сахттар шавад. акнун чӣ хеле ки дидед разрхлител ва ванилинро андохтам. акнун ордро ҳамроҳ мекунем. ана ҳамин хел аз элакча мегузаронем ва оҳиста оҳиста ордро ана ҳамин хел омехта мекунем. бояд аввал какаоро ба орд якҷоя мекардем. ростӣ ман фаромӯш кардам ва орду какаоро ҳамроҳ накардам. шумо албатта орд ва какаоро ҷудо ҳамроҳ карда омехта карда баъд ба маҳсулотамон якҷоя кунед. ин хел хубтар мешавад. 3 қошуқ какаоро низ ҳамроҳ кардем. боз нағзакак омехта мекунем. хамири мо ҳам тайёр шуд. ба даруни қолаб коғази пухтупазӣ мондам ва ана ҳамин хел ҳамаи хамирро ба даруни қолаб мерезем ва ба дараҷаи 170 градус 40 минут мепазем. ана бисквити мо ҳам тайёр шуд. бинед чӣ хел аҷоиб омад. ҳамин хел бо корча гирдашро ҷудо мекунем аз қолаб. набинед чӣ хел аҷоиб омадааст. мемонем камтаракак бисквит вақте ки хунук шуд баъд ба 3 қисм ҷудо мекунем. то хунук шудани бисквит мо креми тортро тайёр мекунем. дар ин ҷо 200 грамм сливочное маслоро ана ҳамин хел миксер мезанем.
ана рангашам сафед шуд. бас гӯшёни молоко ё ин ки шири қиём кардашударо 1 банка 300 грамма банку аст, 300 грамм амхел ҳамроҳ мекунем. 1 стакан ё ин ки ва ванилинро дидед ман ҳамроҳ кардам ва боз нағзакак миксер мезанем то сафед шуда сахт шуда нашд. ана мехел ва боз какао ҳамроҳ мекунем, боз миксер мезанем. се қошуқ какаоро ки ҳамроҳ кардем боз нағзакак миксер мезанем. ана креми мо ҳам тайёр шуд, креми торта мо тайёр шуд. ва рости гап намедонам дар камера ранги лой омадааст вай молочный свет омадагӣ. хайр рости гап камера он қадар худатон медонед аниқша нишон намедиҳад шуда. ана михел бисквитро 3 қисм буридем. ман буриданашро намедонам барои чӣ нишон надодам, фаромӯш кардам. ана 1 стакан ширро гирифта, шири гармтарро бо 2 қошуқча шакар ҳамроҳ мекунем ва нағзакак ба бисквитамон мерезем. ва ана ҳамин тарз то ин ки бисквити мо мулоим шавад. ана дар қабати якум ширу шакарро рехтем. акнун крем мекунем, кремамонро мемолем ба ана ҳамин тарз. ба ҳар қабаташ крем шир карда ва кремро мемолем, ширу шакар молида. ҳамаи қабатҳои тортро часпонда тамом кардем. акнун бо глазур рӯи тортро ором медиҳем. худо хоҳад дар видеоҳои оянда тарзи тайёр кардани глазурро нишон медиҳам. шумо метавонед ба тарзи чӣ хеле ки худатон хоҳед ҳамин хел оро диҳед. метавонем ки дар рӯи тортамон гул монем. ана торти зебои мо ҳам тайёр шуд.
духтарам бибиашон ба нишон додастанд торта. ана торти мо ҳам бинед аҷоиб омад. дар вақти буридан ҳам бинед чӣ хел мулоим омадааст. шумо ҳам метавонед ҳамин хел тортро ба аҳли оилаатон тайёр кунед. боварӣ дорам ба ҳамаатон маъқул мешавад. хайр, то влогҳои оянда дар паноҳи Аллоҳ монед. обуна шудан ва лайк монданро фаромӯш насозед. хайр.